Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Номи ман Фарангиз, ман 26 сола, оиладор, соҳиби ду фарзанд мебошам. Ман аз вилояти Суғд ҳастам. Айни замон дар шаҳри Нижневартовски, Русия, зиндагӣ ва кору фаъолият мекунам. Ман дар сомонаи ютуб канали оилавии худро дорам ки Ясминка ТЖ разни тема ном дорад. шумо дар сомонаи мо зиндагии оддии оилаи мусофир, маълумот дар бораи ҳуҷҷатҳо, пухту паст, сайру гашт, харид, намуди бисёри бастани тушбераyu мантуҳоро дида метавонед. Марҳамат ба канали оилавии мо. аз дидори ҳар яки шумо шод мешавем. дӯстони азиз, дастгирии шумо ин дастоварди мо аст. мо шуморо интизор ҳастем. салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Ростикам ман имрӯз нақшаи дигар хеле видео карданро доштам, лекин бо нашуд саҳаркати амаким омадан, яъне хисрам омадан, зардолу овардан, як коробка гӯем як 4 кило 5 кило бошад гӯем. зардолуҳошон қадар хуб набудан, гӯем барои варени нею барои сок мешад. ва инҷода мана хеле ҷудо кардам шуна барои сок ва бо камтар нақстароша гирифтам барои варени, барои он ки як бори дига оварда будан варени кардам. 3 банки 1 литра шуд ва гуфтам инаш ақаллан 1 литри дига шавад, бо хубтару нақстар мешад. ана михел бо саҳаркати то ҳол ман ҳамин ошхона набромадам. саҳари бо хӯрок тайёр кардам, куда мастоба хӯроки суюқ ва ҳозинои ман ай блендер мегзаронаму об меандозам, баъд вай ай сита мегзаронам шуна. баъд мемонем шуна ки то ки ҷӯшад. ҳавая ман ҳозирост дига ҳайрон ки ҳама ина ман чида меҷӯшонам. надорум ягон чизи калон гӯем. барои ҳамин чизои майдачада ду тақсим кунам, мебинам ки 2 тақсим ё 3 тақсим мешад. ана ҳамин хел сиёвуш то ҳол хоб соати 1 шудестай. бана ман заминда мондам ша барои он ки хел баланд. ман хел комбайн дорам. ман тӯйда падарка карда будан гӯем. вай ман инҷода зардолу андохтам ва мана ин қадари дига об андохтам ки то ки тез омехта кунад. агар ки об наандозиша дер мекунад ҳамаша гӯем. об андозиша суюқ тез ҳамаша майда мекунад, ҳамаша нақстару хубтар хушрӯ омехта мекунад. барои ҳамин инҷода об овардам, инҷода сатил то ки холӣ кунам шада ҳамин ва зардолуҳо сар мекунем. ана ҳамин қадар шуд, 1 сатил шуд. ростика ман фикр накардам ки ҳамақа бисёр мешад ин. ана михел ва дар инҷо ман ҳамин каструли майдачая монда, ман ҳамин қадара сита мондам ша, ҳозир ай сита мегзаронем ша. ана тамошобинони гиромӣ, ман ай сита гузарондам ша. ин хушрӯ шуда гӯем. ана ва ёш гӯем зиёд ёш биромада ёш гӯем. ана намедонам да назарам ҳолиам каме ғафс ҳастай. хай мебинам меҷӯшонам ша, мебинам кани чӣ хел мешад. ҳозир ман ина мемонам аз бо деги мултиваркада низ ҳозир ай сита сатилчада мегзаронаму деги мултиваркада андохта вайда низ меҷӯшонам. ана мехел инҷода банкаҳоя ман стерилизовать кардастам ва инҷода чӣ хеле ки мебинен ҷӯшидастай сок кам охири он чӣ хел майда сахт набояд ҷӯшад, то ки тагаш начаспад. ҳатман аҳамиятен. ана мехел ва тез кобиншакӣ барое ки мана чӣ хеле ки мебинен ман ин аваяш кафкаш гӯем мебурод, рангаш ширбарин мерезад. барои ҳамин тез мехел омехта куненша ки нарезад аҳамиятен. ҳоли ман шакар наандохтам ша, рости гап чашидан дар кор ширина ё ки не, баъд шакараша меандозем. ана мехел ва ёша низ ай сита гузарондастам. ҳозир ин вая банкаҳоя стерилизовать карда гирам, баъд вай дигари
деганиз инҷода мемонам, ҷӯшидан мегирад ва тез банкаҳода гирифта мемонам. Анами хел беҳад ҳаво гарм, чӣ ки мебинен 40 дараҷа гармай берун. Тамошобинони гиромӣ, чӣ ки мебинен 4 банкаи 2 литрашид сок. Анами хел маҳкам кардам шуна, оварда ин тарафта мондам шуна. Хай тобистон чӣ хеле ҳозир ҳама чӣ ҳаст, дар назари одам он қадар наметобад, намехоҳӣ ки масалан ҳар чӣ кунӣ. Масалан ягон чӣ бошад мегӯӣ ки эй хайда ҳеҷ кор намекунад. Аз зимистонда одамда мефурад ҳар чӣ бошад. Барои ҳамин 4 банка ҳам шуда бошад, агар бисёр нағз зимистон ки шуд, боварӣ дорам ки кӯдако нағз мехӯранд. Ҳозир нахӯранам, зимистон ҳатман боварӣ дорам ки нағз мехӯранд. Манавай тарафашда камботдо ҷеми кардагӣ истода, рости ка хел пешвақт одамо хел переживат мекардан, мегуфтанд ки илоҳим истан ҳеҷ нашаванд. Ман умуман аҳамият намедодам. Ҳозир бошад, ҳозир вақте ки ҳамаша хидмат кардагӣ ҳастам, гуфтастам ки худо ҳеҷ нашавад, ту истан. Ман инаша бинен, инаш маниваяш буромадай резинаш. Ҳа илоҳим истан, асос истан шуд. Анамхел ва ҳозир мерем ошхона, мебинем ман паст гап задастам, барои ки кӯдако хобанд. Инҷа бинен вақте ки ту ягон кор каси машғул ҳастӣ, кӯдако анамхел аҳвол мекунанд. Инҷаҳоя ман инҷа шакар, инҷода кришкаҳоя стерилизовать кардам ва камтари дигараш монда, озӣ мондам шо як бори дигар ҷӯшад ва баъд графинда мегирам, меистад, мехӯрем. озӣ гӯем анамхел бо ман ҳоли хелаша гӯем. Вай посудаҳое ки инҷоҳода буданд ҳамаша гирифтам, пеш шуштам, то ман ин соко ҷӯшидана ҳамаша шушта ҷо ба ҷо кардам. ҳозир инҷоҳо низ ҷамъ гир мекунам. Баъд тамом. Анамхел тамошобинони гиромӣ, комментарияда ҳатман нависен ки шумо чӣ банка маҳкам карден, чӣ қадар маҳкам карден, чӣ хел зимистонда шумо бисёртар чӣ маҳкам мекунен, чӣ нағз мебинен гӯем ва чӣ маҳкам намекунен. ҳатман комментарияда нависен, ман интизор ҳастам. Анамхел бо ҳатман влога давом медиҳем. ҳозирашда ман мекушам. Ана тамошобинони гиромӣ, ҳама ҷо тоза озода, половишто тоза кардам. Чӣ хел нағз вақте ки ҳама ҷо тоза. шумо хо рафтен? Сиёш нав хоб рафта, хоб нарафта буд ҳамоқа вақт. Нилфарай хубаш хестак, бо инҷоҳои ҳамаша тит кардак. Анами хел гапу коро. ҳозир чӣ мегӯяд? ҳозир ман хӯрок мондам. Болишти вай хона инҷо омадай. Хӯрок мондам, хӯрок мехӯрему. Баъд ман инҷода нилуфар ваям мондай. Маълум нест вай рехтагиоша чинда бошад, начинда бошад, мана донакой. Майлиш ҳозир ман авқотам мондам, ҳозир авқот хӯрем, ба мани донакой буроем берун да шиканем муфтасе. Барои ҳамин гуфтам ҳозир ягон чӣ хӯрем, мебуроем, мешиканем шуна. Баъд якбора падеза мерӯбем, тоза мекунему, мусорое бурда мепартоем. Фақат сиёҳош хобай. Куҷо мерем? Майлиш мебуроем, ҳозир мешиканем ҳамаша. Чиба наку гум сиёҳоша бедор мекунем, баъд намебуроем берун. Сирка мондаги ҳастам, бо бисёр не камтар ҳамин чизо буданд. Якбора гуфтам андозам шудан наистан. ҳозир тобистоне агар истан бу мекунанд. Мехрен сюда, наверное. На худость мы, да?
Sì, ho giunto a mi fare mesti nere. E quindi c'è chi canta che dice? Ana, sarşı. O geriye mekladı. тамошобинони гиромӣ, ман медонам ки ҳамаша шикастам ростика бисёриш талхай, барое ки як чанд намуд зардолу будан ва ман медонам ки талх ҳастан гирифтам партозам ҳамиқаш ширин хай иноя ҳозир вайда мерезам ҳозир мондамша як бор ҷӯшад иноя меандозам ва баъд гирифта маҳкам мекунамшам. Мана сиёвуши хулиган ҳами стиркада часпидаам кнопкаша медонад ёд гирифта зер кардан мегира. Бас сиёвуш вай бина не мумкин не биё. Як литр шуд маҳкам кардамша бо ани қайдигаш зиёдӣ карда хай барои вай субҳона кӯдако мехӯранд. Инаша бурда монум пеши дика банкаҳо. тамошобинони гиромӣ варени бисёр бамаза шудаем, хеле бамаза шуда ки аҷоиб буд. Донакати бисёр насиб агар ки пага ширфурӯшак биёд, агар шир мегираму блинчик тайёр мекунам. ҳанам хеози бошад ин посудоямаша шудан дар кор кору бор тамом. Ман имрӯз чӣ кореги кардам, сёмка кардам, ҳаракат мекунам ки ҳамин рӯз шишта монтаж кунамша ютубда монамша ва нақшаҳое ки имрӯз будан дар бораи ҳамин видео кардан лекин нашуда. Афсӯс ки насиб ҳаракат мекунам ки пага кунам, пага видеоҳоя сёмка кардан монам. барои он ки як видео ҳастай мехоҳам мондан пеш аз ин видео гӯям, барои ҳамин аввал ҳавай видео кардан дар кор. ана мехел тамошобинони гиромӣ хайр, то дидори оянда дар канали